ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. Хеле шуд ҳастам ки бо мо ҳастед. Дӯстони меҳрубон, имрӯза видеои мо аз корвон оғоз меёбад, аз дукон янамихе фурӯш янамин намуд материалҳои барои арӯсон, барои мисол тӯю маъракаҳо дигар материалҳои дубайскиву дигарҳои зебо. Анамхел имрӯз чӣ хеле ки медонед ма доставка ташкил кардагием. Як подписчик ки ма чанд чиз хоҳиш карда буд, дархост карда буд, ма барои анам харидиам омадаам. Баъд инчунин анамин намуд ва ёра дидам борои нав дар амин дукон. Ма анамхел тасмим гирифтам ки ба навор бигириму пешниҳод кунам шумода. Ана бинед дӯстони азиз, ино анами вай чихол доранд ҳамаш. Ино тоза дубайскиян 720 сомонӣ. Бинед чанд намудай. 4 ранг дора. Вишивка задагиай, баъд нигин дора. Ҳозир ма бо айпеш нишон метам шумода. Ана бинед дӯстони азиз, нархи и 720 сомон либосаш. И тоза анамин материали вай сифаташ хуб. Ина марҳамат тамошо кунед. Рангоша бо аз наздик анама нигиноша нишон метиҳам. Бинед чӣ қадар хушрӯванд ин куртоҳо. Ино ҳамаш аз тагаш чихол астай. Бинед итурай аз тагаш чихол. Ана ин намудо ҳаст дӯстони азиз. Ана ин намудора касое ки хоҳишмандед марҳамат тамошо кунед. Инора ма шумода пешниҳод мекунам 550 сомонӣ. Ана ин намудашам 550 сомон. Бинед чӣ қадар хушрӯванд дидед. Анаи бардови сери анавае ки ино будан ва ёям 550. Ина иношам 550 либосаш. Иноям материали тозаян. На марҳамат тамошо кунед хоҳишмандо, шахсоне ки мехоҳед харидорӣ кардан. Мо доставка дорем. Шумо ман номер мемонам. Шумо занг зада дархост кунед. Ана бинед дӯстони азиз, ҳозир ма дигар намудоша нишон метиҳам. Аз ана ин намудо ҳастай дӯстони азиз, ана кабуту, ана фиолетови сурх, ана мино ҳамаш 500 сомонӣ либосаш. Ана бинед ино ҳамаш бинед вайш сифаташ беҳад хубай, чӣ хеле ки байни мардуми мода меган. Ана мино матоъҳои дубайскиян. Ана бинед чӣ қадар хушрӯай. 500 сомонӣ ино. Ами либосаш 500 сомон. Ана аз ин намуд ҳастай бо. Ана ино 550 сомон. Бинед и чихол дора дар тагаш. На шахсое ки мехоҳед ино аллакай 550 сомон. баъд ана ин пайлмаҳо ҳозир чӣ хеле ки медонед мода шидагиай. Аз ин бо дигар намудошам ҳастай. Ино нархошон дӯстони азиз 700 сомон. ана касое ки мехоҳед ана ин намудо ҳаст. то Москвара мисолам ино мераванд. ана бине ина намудшам ҳастай 700 сомон товусуш. ана и кабутуш бошад. И кабутуш 650 сомон. дидед дӯстони азиз. ана михел матоъҳое ки вай рӯз ма омада будам иҷара ба навор гирифтам. ино набудан ин матоъҳо. ҳозир ки имрӯз барои харид омадагӣ ҳастам, ин матоъҳоро ма дидам. баъд михел тасмим гирифтам ки шумода пешниҳод кунам. ана ин намудош ҳаста. ино 600 сомонӣ. ана тамошо кунед. бинед. баъд дӯстони азиз ана мин намудо ино чорни принси дубайскӣ меган. инора бинед чанд намуд дора. нархи ино 380 сомонӣ. 380 сомонӣ. ана ино то Москвара мераванд. баъд аз Москва ба ҷои шумо доставка мешаванд. дигар минтақаҳои ами Россия, дигар шаҳрҳои Россия баъд аз Москва доставка мешаванд. бинед
баъд анаиҷа бо атласоенам хе поповзадагию дигар хирастай. бинед атласое ки поповзадагиян ино нархошон ҳастанд 300 сомон. ана ва дигараш бошад 250 сомон. ана ин намуд ҳастай бо биям бинед чӣ қадар гули вай дора, чӣ хеле меган беҳад гули нафиси хушрӯ дора. игли ки ҳаст ҳозир 550 сом. ана ин намуд ҳаст. инора комбахти итальянски мегуфтиян. бо чӣ хеле ки дар инҷа мода фаҳмондан ино 450 сомонӣ. анами либосаш 450 сомон. дӯстони азиз, ба касоне ки мехоҳанд ки хичон мустақилона омада харидорӣ кунанд, анам инҷа дуюм ряди корвон ва корвон тарафи нависо. ана ин намуд бинед дӯстони азиз, ана ин намудо ҳастанд чӣ хол доранд. ино 350 сомон либосаш. дидед, ино 350 сомонӣ. ҳамин чизое ки ман ҳозир нишон дедам. баъд ана ин намудам чорни принси дубайский ном доштааст. ана бинед тозаяй нархи и ана дӯстони азиз бинед 350 сомон либосаш. бинед чанд намудаш ҳастай, чанд гулош ҳастай. шахсое ки мехоҳед ана омада хитон мустақилона харидорӣ кунед. шахсоне ки дур аз ватанед ба мо занг занед, ҳамун номерое ки ман мемонам, баъд дархост кунед. ана ин 350 сомон то анамин Москвара нархаш. бинед гулоша. марҳамат. ана дӯстони азиз, аллакай и он чизое ҳастай ки ман харидам дар хонаи мӯзи айни ҳол. ман хостам шумода пешниҳод кунам, нишон тиҳам чизе ки ман харидам барои доставка, барои ҳам подписчики мо ки хоҳиш карда буд. ана бинед чӣ қадар материали хушрӯ ва ё интихоб кардан. ман и видеои пешинамда ва ёра монда будам материалора. ӯ шахс амина интихоб кард, ами маблағи амира равон карда, ман рафта харидорӣ кардам. пагоҳ худо хоҳад иншааллоҳ ман ира равон мекунам. ана бинед, ана мин намуд либоса. видед дӯстони азиз, мо 550 сомон харидем. ана ин намудуш ҳаст, вишивка дора. ана ин намудша мо 320 сомон харидем либосша. ман хостам шумода камакак нишон тиҳам ки видеои мо камакак дарозтарак шава. бисёриҳо мехоҳанд ки видео дарозтар шава. барои ман хостам шумода нишон тиҳам. дӯстони азиз, и аввалин анамин вайма ҳастай. дархости ами подписчик аввалинаш ҳастай. аввалин заказ чӣ хеле ки гап мезананд. барои ҳамон ман хостам шумода пешниҳод кунам. дидед, и ҳамашонам хеле вишивка задагияй 320 сомон. ана ин намуд 600 сомон. ана ин намуд тоза чиқа хушрӯ. аз и бо 620 сомонашам буд. инаи якум сорт чӣ хеле меган. ҳамин материалҳо ҳамаш ҳозир сифатҳои хуб дора. сифатҳои мисол камакак дуюм дора ва ё бо арзонтаранд, вале янамине ки ҳозир интихоб кардан, анамин намудо и сифати якумшай дараҷаи олӣ чӣ хеле ки меган. ана бинед, анаи 600 сомон нархаш. ай тагиш чӣ хол дора. аз ин ҳамаи рангош ҳастанд, вале анамин подписчики мо ҳамира интихоб кард. баъд материали чоруме ки ин кас интихоб кард анамин астай. бинед қадар хушрӯвай. нархи ин 550 сомон. дӯстони азиз, тамошо кунед, бинед. касое ки мехоҳед дархост кунед шумоям. мо вай дорем, доставка дорем. як чизи дигар мехоҳам гап занам дӯстони азиз. ҳозир ман инора ҳамаша ҷобаҷо мекунам дар амин пакетҳо, чӣ хеле мегӯянд. баъд инора ман бо шумо дар бори дигар нишон метиҳам. набинед чӣ хушрӯай.
ира вайш хушрӯвай чӣ қадар анамин чӣ хеле меган заминаш чӣ қадар хушрӯвай сиёҳи анамин материали тагаш. Баъд и тарафаш вишивкаяй анами хел анамин 4 материале ки буд имрӯз ма харидорӣ кардам. бинед дӯстони азиз, касое ки мехоҳед бемалол аз инҳоям интихоб кунед, занг занед. Аз дигар видео ҳам мехоҳед ё ки дар саршавии видеои чанд матои нав ма пешниҳод карда будам ё аз вайҳо ба кадоме ки ба шумо писанд астай ба мо занг занед, пурсон шавед бо мо. мисол вақте ки шумо харидорӣ кардед баъд кадомеша ки шумо интихоб мекунед ма аз наздик рафта як бор дигар нишон метиҳем. ана дар инҷа ман инро аллакай дӯстони азиз вай кардам, ҷобаҷо кардам. анам хел пакетода гирифтам барои ами посилкамона равон кардан. ана бинед чӣ бо дараҷа намудаш хушрӯ метоба. хулоса имрӯза видеои мо ҳамин буд дӯстони азиз. ана чӣ гуфтан мехоҳам, шахсоне ки анамин хоҳишмандед ҳаминора харидорӣ кардан, бори дигар гап мезанам ки ин дар бисёриҳо мепурсанд ки аз куҷо харидорӣ кардед. марҳамат ма гап мезанам ҷоша. ин таги нависо Корвон Сити. касое ки намедонед, дуюм ряд сеюм ряд анамин тарафда материалои анами хел бисёр мефурӯшанд ки шумо рафта мустақилона харидорӣ карда метавонед. анамин таги нависои пеши Корвон Сити якум рядаш, якум ами қатораш ин паплино астай ҳар намуд. дуюм ряду сеюм ряд и аллакай вай астай. нам хеле куртаҳои ҳар намуданам хеле хушрӯво. дӯстони азиз, имрӯза видеои мо ба охир мерасад.